мо дар маркази савдои Паншер қарор дорем. Шифонери шашдараи хокистаранг, стенка барои хона, стенка камоти сафеди ҳозиразамон, хоб барои наварусон ё ки барои парикмахелҳо истифода бурдан мумкин аст. Духиярусни крават барои кӯдакони то синни 4-5 сола аз ин мегзарем. яхдонҳо Samsung, LG, Orvika, шифонери шашдараи сурх, истеҳсоли Чин, Хитой. Стуло дорем, кресло дорем. Дар ҷамъ, дар умум мегем, баъд ҳамун плита, газ плитаҳо, стиральни машина, морозилник дар ҳолати хуб қарор дорад. Кухни гарнитур барои ошхона. Шифонер иборат седара шифонер ба шакли дига барои бачаҳо. Шифонери иборат аз 4 дара. Шифонери купе, бисёр муштариҳои мо шифонерҳои купе мепурсанд. Пенал мегӯянд, шояд барои донишҷӯе ки дар кор мешавад. Марҳамат. Спальни гарнитур иборат аз 2 спальни крават, 2 та прикраватни тумба, оина, камоташ, баъд шифонери шашдара бениҳоят калон дорад. Шифонери шашдара, хоб ба номи Виктория. Шифонери шашдара, 2 дари байнаш оина. Шифонери шашдара истеҳсоли Тоҷикистон. Шифонери роза аз спальни гарнитурат ҳам дастсафка, ҳам установка ноҳияҳо, хоб вилоятҳо то терминалҳошо бурда мерасонем. Салому алайкум. Хоб бинандагони гиромӣ, хоб ба ҳамаи муштариёне ки моро дастгирӣ карданд ва наворҳои моро тамошо мекунанд сипосгузорем. дуруд ба ҳамаи он касоне ки ҳамин нархтиҷиро тамошо доранд. аввало миннатдорем Айкай Баҳром ки ҳамин моро дастгирӣ мекунад. имрӯз мо дар маркази савдои Паншер қарор дорем. молҳое ки нав бо дохил шиданд, инҳоро имрӯз вай мекунем, сабт мекунем, пешниҳод мекунем. нарх наво чӣ хел шудагиаш худтон бо мебинед, ягон хулосабарорӣ мекунем. Марҳамат. имрӯз вай шифонер сар мекунем. Марҳамат. Шифонери шашдараи хокистаранг, хоб истеҳсоли Тоҷикистон, хоб замонавӣ, дар байнаш 2 та оина дорад, аз поён шкафчикҳо дорад. хоб нархаш 2000 сомонӣ. дар шаҳри Душанбе, хоб дастрасӣ бурдан то пеши хона расонидан манзили зист ройгон мебошад. марҳамат. барои васл ва часпондан ё баровардан дар хона вай кардан бо муштарӣ мо муомила мекунем, шартнома мекунем. 2000 сомонӣ. хоб марҳамат. стенка барои хона, стенка иборат аз блокҳои барои чойнок ва пиёлаҳо мондан, барои посуда мондан, аз ду тараф барои либос овехтан. хоб 2000 сомонӣ фақат дар шаҳри Душанбе дастставка дорад. агар барои установкаш гиранд 2500 сомонӣ дастставка, установкаш 2500 сомонӣ. агар фақат дастставкаш боша 2000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияҳо, вилоятҳо, хоб Суғд, Хатлон, Бадахшон то ҳам терминалҳои мусофирбарира, бори дигарам такрор шавад, то терминалҳои мусофирбарира бурда мерасонем. баъд худашон ба мо мошиноҳошон шартнома мекунанд. нархаш бори дигар мегӯем ки 2000 сомонӣ, 2500 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, ҳам дастставка, ҳам установка. марҳамат. камоти сафеди ҳозиразамон, хоб барои наварусон ё ки барои парикмахелҳо истифода бурдан мумкин аст. нархаш 500 сомонӣ. нархаш 500 сомонӣ. двухъярусни крават барои кӯдакон, двухъярусни крават барои кӯдакони то синни 4-5 сола, аз ин зиёд не, барое ки камтар объёмаш майдатар аст. хоб ҷои мешидагиаш 500 сомонӣ. ҷои мешидагиаш 500 сомонӣ. марҳамат. яхдонҳо мегзарем. яхдонҳо, хоб Samsung, LG, Orvika, хоб 1500 сомон, 1800 сомон, 1300 сомон, 2000 сомон. халадилникҳо дар ҳолати хуб қарор доранд. кафолаташон 1 моҳ дар шаҳри Душанбе дастрасӣ доранд. шифонер ҳозиразамон, шифонери шашдараи сурх, истеҳсоли Чин, Хитой. хоб марҳамат. дохили шифонерро бинед. марҳамат. мана дохили шифонер.
ҳам ҷойи либос, ҳам полка. хоб марҳамат. хоб шифонери тоқай? бале, фақат шифонери тоқай. хоб 2500 сомонӣ. 2500 сомонӣ. Доставка дар шаҳри Душанбе ройгон аст. марҳамат. стуло дорем, кресло дорем. дар ҷамъ, дар умум мегем, баъд ҳам муштарӣ метавонад ки моро занг занад, ҳамон ҳолате ки ҳамда дар кор аст, пурсад ки ҳамин чизо ҳастанд ё нестанд. Аз 100 то 150 то 200-250 сомонӣ вобаста ба объёмшай аз майдагии калониш вобастагӣ дорад. Дар умум мегем 100 то 350 сомона. кадомаше ки ҳам муштарӣ интихоб мекунад, мегӯяд ҳамонро мо нарша ҳамон соат минут мо дастрас мекунем. марҳамат. хоб бале, марҳамат. яхдон, морозилник. хоб морозилник дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб 2000 сомонӣ нархаш. 2000 сомонӣ. марҳамат. яхдон, холодильники Дайво. холодильники Дайво. объёми дарунаш бениҳоят калон. хоб ҷои мешидагиаш 2000 сомонӣ. мешидаги ҷояш 2000 сомонӣ ки дигар муштарӣ вай накунад. 2000 сомонӣ. плита, газ плито. марҳамат. ҳамаи вай таҷҳизоташ ҳаст. ягон майда ташвиш надед. таҷҳизотҳои болош ҳамаш ҳастай. 600 сомонӣ. хоб марҳамат. стиральни машина 1400 сомонӣ. газ плита 500 сомонӣ. газ плита 500 сомонӣ. кухни гарнитур барои ошхона. хоб истифода бурдагиай, агар ба лаҳҷаи вай гӯем беу истифода бурдагиай 2000 сомонӣ. болаш шиша, гирди дарҳо алюмин. беуай истифода бурдагиай. ин намаш қиматтарай. рости гап 2000 сомонӣ. марҳамат. бале, столешница болош иваз кардагиай. столешницаш навай истифода бурдагиай. мо баъди таъмирай. баъди таъмир. марҳамат муштариёни муҳтарам. хоб табуреткаҳо, стулҳо, кресло нархошон 100 150 сомон, 200 250 сомон. тахмин ҳамин хел нархҳо. кадомеша ки муштарӣ интихоб мекунад, ҳамон соати минуте ки лозим аст, мо нархошад тез мерасонем. ягон ҷои вай шубҳаш нест. марҳамат. бинандагони гиромӣ, марҳамат. шифонер иборат се дара шифонер ба шакли дига барои бачаҳо детский шифонер мегӯянд. фиолетовый цвет се дара заводской чизи ширкати Туркия. ширкати туркӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. марҳамат. баҳромҷон мана дароша шодиса шуморо нисбат даҷа штрихкод дорад. истеҳсоли Турсия. объёми дарунашам бениҳоят калонай. объёми дарунашам бениҳоят калонай. нархаш 1000 сомонӣ. ҷои мешидагиаш 1000 сомонӣ. марҳамат. яхдонҳо. хоб бош истеҳсоли Германия. аз Русия овардагиам. марҳамат. 2500 сомонӣ. холодильники бош Германия. холодильники индезит 2000 сомонӣ. марҳамат. холодильники Samsung 1800 сомонӣ. марҳамат. шифонери иборат аз 4 дара. дар қисми поёнаш шкафчикҳо дорад барои ягон лавозимот мондан. 1200 сомонӣ. чизи заводской. 1200 сомонӣ. ин шифонерам. инам истеҳсоли ҳамин фақат як заводам. инам 4 дара 1200 сомонӣ. дар ҳолати хуб қарор дорам. беуан истифода бурдагиам. муштариёни муҳтарам, мо ҳам харид ҳам фурӯш мекунем, таъмир мекунем. агар ягон муштарида лозим бошад, ҳамин чизо бо вай аз амоно мо харидорӣ метавонем карда. марҳамат. телефонҳо ҳастанд, мехоҳанд марҳамат обращаться кунанд. мо ҳам харид мекунем, ҳам фурӯш таъмир мекунем. ягон ҷои вайш нестай. мумкин ки бо ягон пешниҳод дига барои алиш кардан гӯянд. ҳам марҳамат. хоб шифонери купе. бисёр муштариои мо шифонерҳои купе мепурсанд рӯзҳои охир, ҳафтаҳои охир. марҳамат. шифонери купе дохилаш мо мекушоем. марҳамат. объёма бинед қариб ки 70 сантиметрай. баҳромҷон мана объёма бинед қариб 70 сантиметрай. мана дохилаш бениҳоят калонай. ино да фармоиш шидагиай. хай мо айхона ягон муштарӣ амира мо харидорӣ кардагием. марҳамат. се дара, байнаш оина, ду ҷои либос. марҳамат.
як ҷӯш полка барои ягон лавозимоти ягони абхадими кишира монда. Марҳамат. 1800 сомонӣ. 1800 сомонӣ. Бале, бале. Хоб, кровати двухспальни кроват, матраси ҳозиразамон, матраси медицинский, истеҳсоли Тоҷикистон матрасаш. Ира хоб двухспальни кровати роза меган 1500 сомонӣ. Пружинаи бологинаша ира без сум, агар кадоме ки каси дар кор бошад без сум гирифта рава. Ройгон матраси бологинаш кадом одам ида агар дар кор бошад. Марҳамат. 1500 сомонӣ. Ба як шакли дигар ба забони ҳамаи вай мебел хоб пенал мегӯянд. Шояд барои донишҷӯё ки дар кор мешавад. Марҳамат. Хоб объёмаш калон. Хоб каси чӣ хел истифода барад ба хоҳиш худаш. Нархаш 600 сомонӣ. 600 сомонӣ нархаш. баландиш 2.20 зиёдтар аст, кам не. Спальни гарнитур иборат аз 2 спальни кроват. Баромҷон, 2 та прикроватни тумба, ойна, комоташ, баъд шифонери 6 дараи бениҳоят калон дорад. Шифонери 6 дараи калон дорад. 5500 сомонӣ нархаш. 5500 сомонӣ. дар шаҳри Душанбе доставка установка. Шаҳри Душанбе ҳам доставка, ҳам установка дорад. Ноҳияҳо ва вилоятҳо то терминалошо бурда мерасонем. Фарқ надорад. Отдельни ҷудогона фурӯхта мешавад. Докторҷон, ҷудогона фурӯхта мешавад. Ё кроваташ двуспальни кроват мумкин 2000 даптем, ё шифонераша, комоташа фарқ надорад. ҳам муштарӣ чӣ хел хоҳиши дошта бошад. Марҳамат, мо қатъи муштарӣ муомила мекунем, муошират мекунем. Чӣ хеле ки ваёдам удоб мебошад интихоб кунад. Марҳамат. Чӣ варианти дорам метавонам пешниҳод кунам. ҳамаи вариантҳои муштариёро мо гӯш мекунем. Марҳамат. Шифонери 6 дара. хоб ба номи Виктория. хоб дар байнаш ойна. хоб нархаш 2000 сомонӣ. муомила дорам. Марҳамат. Виктория. Аз спальни гарнитурое ки пештар баромадаги буданд, ин фақат ҳамин шифонер шавад. Марҳамат. хоб шифонери 6 дара, 2 дари байнаш ойна, рангаш рангира слонови кости меган. хоб рангаш ба мисли ба лаҳҷаи устувони фил баринам. Хеле на зард, на молочни, ҳамихес на сафед. Слонови кости меган. хоб 2500 сомонӣ нархаш. Шифонери 6 дара истеҳсоли Тоҷикистон. хоб мешидаги ҷояш 1600 сомонӣ. Мешидаги ҷояш 1600 сомонӣ. Шифонери роза аз спальни гарнитурат диванаш агар бихоҳен ҳамуҷа ҳаст, диванаш ҳам нишон додем. Бихоҳен ҷидо, бихоҳен якҷоя. Шифонери 6 дара я ба номи роза маъшур аст, ба номи роза 1600 сомонӣ. ҷои мешидагиаш 1600 сомонӣ. Марҳамат, дохили шифонера бинед. Марҳамат. мана дохили шифонер. мана полка. мана ҷои либос. баҳромҷон ба ҳамин монанд шифонери роза объёми ойнои ҷое ки худатон мебинед, объёми ойнош камтар, калонтаранд. ягон фарқият надорад. ҳама состояниш хубанд, беӯван истифода бурдагиянд. 1600 сомонӣ. инам вай меган, роза меган. нишонаи мо, адреси мо. хоб шаҳри Душанбе, бозори Саховат, аниқтараш маркази савдои Паншер. телефонҳо барои тамос 98 35 37 бо як панҷи дигар. бори дуюм рақами телефон дар тамос бошед. 087 6543 79. ҳамеша дар тамос бошед. бори дигар барои бовариятон мо миннатдорем. хоб алакай Баҳром барои дастгирияшон, барои хизматҳошон мо миннатдорем. муштариҳо, мо доим дар хизмати шумо. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.